маъмурияти ноҳияи Свердлови шаҳри Бишкек ҷиддан аз пайи мубориза бо исрофкорӣ шудааст. мақомоти шаҳрдорӣ қасд доранд ки тақрибан бо ҳар як муассисаи бузург дар маҳалле ки тӯи ҷашнҳо ва бо теъдоди зиёди меҳмонон баргузор мешавад ба истилоҳ созишномаи ҳамкорӣ бибанданд. шарти асосии қарордод ин аст ки агар муштарӣ мехоҳад барои чорабинии худ маблағи зиёд сарф ва ё чорвуро забт кунад, молики тарабхона бояд аз ин фармоиш даст кашад. При обращении клиентов, скажем, к ресторанам, кафе, вақте муштариён ба тарабхона ва ё қаҳвахонаи барои баргузории ин ё он чорабинӣ муроҷиат мекунанд, моликони муассисаҳо ба исрофкорӣ ва тақсими гӯшт иҷозат намедиҳанд. мо махсус ба забти чорво диққати ҷиддӣ медиҳем. В частности, мы ударение ставим на забой крупнорогатого скота. феълан шаҳрдорӣ ин гуна шартномаро танҳо бо 3 ва ё 4 тарабхона бастааст. бо боқимонда мансабдорон ҳанӯз натавонистанд забон ёбанд. ин тӯйхона дар рӯйхати шаҳрдорӣ ба ҳайси муассисае зикр шудааст ки ба шартҳои наврӯзигӣ додааст. дар қирғизистон муассисаҳое ки дар онҳо барои садҳо меҳмон зиёфатҳои калон барпо карда мешаванд тӯйхона меноманд. мудири ин тӯйхона иддао дорад ки бо шаҳрдорӣ ҳеҷ гуна қарордод имзо накардааст ва хоҳишманд низ нест. ӯ мегӯяд қабул накардани фармоиш ба хости муштарӣ ба муфлисшавӣ баробар мебошад. як муштарӣ барои баргузории ҷашн бо даъвати 250 меҳмон ба мо муроҷиат кард. вақте талаботи навро ба ӯ фаҳмонидам, вай ба ман гуфт ки ман лексуси 570-ро меронам ва барои он ки нодоре хафа нашавад, акнун бояд онро ба Honda Fit иваз кунам. онҳо аз муассисаи мо рӯй мегардонанд, яъне мо бояд муфлис шавем. суюн молдошев, як сокини Бишкек, низ бо ибтикори мақомдорон розӣ нест. аҳли хонавода ҷавонро барои музокира бо тарабхона барои ҷашни 70-солагии бибиаш фиристоданд. ба суюн пешниҳод шудааст ки аз забҳи асп даст бикашад, аммо суюн мегӯяд дар гумон аст ки аҳли хонаводаи ӯ чунин пешниҳодро қабул кунад. маъмури тарабхона мегӯяд беҳтар мебуд агар аз забҳи ҷонвар худдорӣ намоем. чӣ гуна тӯй метавонад бегӯшт бошад? ин номумкин аст. меҳмонон инро намефаҳманд. бояд бо падарам машварат намоям, шояд ягон тарабхонаи дигарро пайдо мекунем. мақомоти қирғизистон солҳои зиёд ба муқобили исрофкорӣ мубориза мебаранд. соли гузашта раиси ҷумҳур Содир Ҷабборов ҳатто дар бораи чораҳои танзими расму оинҳои оилавӣ ва маъракаи азодорӣ фармон содир карда буд. ӯ он замон гуфт ки маросими дафн дар Қирғизистон аксар вақт ба ҷашн табдил меёбад ва оилаҳои камбизоат бо сарватмандон рақобат намуда ҳатто гови ягонаи худро забҳ мекунанд.